ҳамасола бо дастури ҳидоятҳои инсонпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҳар иду айём собиқадорони меҳнат айёдат карда мешаванд. Ба муносибати 76-мин солгарди Иди Ғалаба, раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода ходими намоёни давлатию ҷамъиятӣ собиқ сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Оқил Оқиловро айёдат намуд. зимни суҳбат Раҷаббой Аҳмадзода аз сами шоиста ва назарраси Оқил Оқилов дар пешрафту шукуфоии Тоҷикистони азиз ёдовар шуда зикр дошт, ки давлату ҳукумати мамлакат зери роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар меҳвари фаъолияти худ ғамхориву пуштибонии пирони хирад, собиқадорону дигар қишри ҷомеаро қарор додааст. дар фарҷоми суҳбат ходими намоёни давлатию ҷамъиятӣ Оқил Оқилов изҳори сипосмандии худро ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд баён намуд. дар заминаи татбиқи босамари сиёсати инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода, сокини шаҳри Бӯстон, ходими намоёни давлатию ҷамъиятӣ Ҷурра Шокировро айёдат намуд. раиси вилоят аз корномаҳои беназир ва саҳми босазои ӯ дар пешрафти соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии вилояти Суғд ёдоварӣ кард. гуфта шуд, ки садоқат ба халқу ватан, қобилияти ташкилотчигӣ ва маҳорати баланди кордонӣ Ҷурра Шокиров буд, ки солҳои тӯлонӣ дар вазифаҳои роҳбарикунандаи давлатӣ муваффақона фаъолият намуда, байни ҷомеа нуфуз ва маҳбубияти хоса пайдо намудааст. дар интиҳои суҳбат Ҷурра Шокиров барои дастгириҳои пайваста ва қадршиносии хизматҳои собиқадорон изҳори сипосмандии хешро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода баён намуд.